салом дӯстон, ин барномаи таҳлилии фанзон аст дар бораи омодагии дастаи Истиқлоли Душанбе ба мавсими нав бахусус ба Лигаи Чемпионҳои Осиё таҳия мешавад. Ҳамзамон мо дар иншооти варзишии Академияи Ювентус қарор дорем ки чанде пеш ин маҷмӯаи варзишӣ беҳтарин маҷмӯаи варзишӣ дар кишвар эълон шуд. Рафтем. баъд аз як моҳ мавсими нави футбол дар кишвар расман оғоз мешавад. Бо таҳияи барномаи фанзон мо мехоҳем дар бораи омодагии тимҳои миллӣ бароятон маълумот бидиҳем. нахуст шурӯъ мекунем аз дастаи Истиқлол. чаро? Ба он хотир ки ин даста ҳангома нишон доду як бора Игор Черевченко, дастпарвари футболи тоҷик ва собиқ бозингари дастаи овозадори Помиру тими миллии Тоҷикистон Игор Черевченкоро ба Тоҷикистон даъват кард. Игор Черевченко дастпарвари футболи тоҷик мебошад. Юрий Батуренко низ ва ин хурсондавар аст ки онҳо дар ҳамин вақт ба ҳамаи ин чизҳо нигоҳ накарда даъвати Истиқлолро рад накарданд ва дар як мусоҳибат Игор Черевченко гуфт ки ман дар ин ҷо барои маблағҳои калон на, балки барои ёрдан барои футболи тоҷик омадаам. Игор Черевченко яке аз футболбозони моҳир ва собиқаи кории сармураббигӣ низ дар дастаҳои зиёди Русияро дорад. Таҳлилгарони соҳа солҳо ҳадс мезаданд ки Игор Черевченко метавонад сармураббии якачини Тоҷикистон бишавад, аммо ин ҷо тағйирот ба миён омаду ӯ ин мақомро на дар тими миллӣ, балки дар дастаи Истиқлол ба дӯш гирифт. Игор Черевченко ҳамчун сармураббии дастаи Истиқлол расман муаррифӣ карда шуд. ӯ бо як сухани худ ҳамаро мотумафтун кард ки мегӯяд: ман барои пул на, балки барои кӯмак ба футболи тоҷик омадам. Тоҷикистон ватани ман аст ва мехоҳам ки хизмати худро ба ин кишвар ва ба футболи ин давлат дариқ надорам, гуфтааст Игор Черевченко дар нишасти матбуотӣ. ҳамакнун дастаи Истиқлол зери сармураббии ҷадид корро оғоз кард. Тамринҳо ҳамарӯза идома мекунанду ҳайати даста низ яке пайи дигаре мукаммалтар карда мешавад. Игор Черевченко худ танҳо наомадааст. ӯ бо худ собиқ бозингари тими миллии Тоҷикистон Юрий Батуренкоро овардааст ки ҳамакнун ёвари Игор Черевченко дар дастаи Истиқлол хоҳад буд ва гуфта мешавад ки ҳар ду то охири соли 2023 бояд бо дастаи Истиқлол кор бикунанд. Игор Черевченко аввалин ва охирин нафаре нест ки ба дастаи Истиқлол даъват шуд. ҳамзамон якчанд ёварони хуб ва бозам бояд бигӯем ки ба дастаи Истиқлол ду футболбози собиқ Алишер Ҷалилов ва Эҳсони Панҷшанбе низ баргаштанд ки будани онҳо дар ҳайати дастаи Истиқлол як нерӯи дигар мебахшад. мо умедворем ки Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиё баромади арзанда мекунад. Все-таки, да, имена для меня они как-то немножко стали, да. Ну, знакомимся по ходу работы, а так рабочие отношения со всеми, хорошие отношения. Игор Черевченко 21 августи соли 1974 дар Тоҷикистон ба дунё омадааст. ӯ мисли падараш дар хатти дифоъ бозӣ мекард ва собиқаи футболбозии касбиро аз соли 1992 дар дастаи Помир Душанбе оғоз кардааст. вай то соли 1994 дар ҳайати Помир бозӣ мекард. ҳамзамон Игор Черевченко дар як қатор дастаҳои Русия аз ҷумла Локомотиви Москав, Торпедои Москав, Алания ва дигар дастаҳо ҳунарнамоӣ кардааст. бо ҷалби Черевченко дастаи Истиқлол ҳамакнун як қатор тағйиротҳои дигарро дар самти комил сохтани ситоди мураббиёнаш анҷом додааст. бахусус Юрий Батуренко метавонад ба натиҷаҳои даста низ кӯмаки калон бирасонад. дар баробари Батуренко ҳамзамон дастаи Истиқлол боз як мутахассиси дигар, мураббии дарвозабонҳо Дмитрий Тяпушкинро низ ба ҳайати худ ҷалб сохт. ҳамакнун ин се нафар дастаи Истиқлолро ба мавсими нав омода месозанд. На сегодняшний день для меня очень важно, чтобы те ребята, которые со мной работают, стали лучше. И если брать Рустама, то, значит, при той всей ответственности его от того, что он является игроком национальной команды, я хочу, чтобы он стал лучше, еще сильнее. И я думаю, что мы это сделаем, мы на пути к этому. Я приблизительно понимаю, как мы будем это идти.
боз як иттилои дигар дар мавриди даъвати мутахассиси кордон хонуми зебо аз кишвари Русия Лилия Сидоркина ба ситоди табибони даста шомил карда шуд ки ӯ аз лиҳози физикӣ футболбозонро ба мавсими нав омода месозад. Получила предложение от клуба «Истеклол», подумала и решила приехать. Очень приятно. В Душанбе я впервые, мало того, в Таджикистане я впервые. Приятно удивлена. Очень красивый город. Отдельно хочу сразу сказать спасибо большое за радушный прием. Очень хорошо меня встретили. Познакомилась уже с командой. Была первая тренировка. Познакомилась с ребятами, с коллегами. Все очень доброжелательные. Я думаю, что да, будет очень приятная работа. ҳамакнун дониш ва таҷрибаи ғании ин се нафар метавонад Истиқлолро дар майдонҳои сатҳи байналмилалӣ муваффақ бигардонад. Ба росте ки Истиқлол ҳамакнун бидуни мураббӣ ҳам метавонад дар чемпионати Тоҷикистон муваффақ бишавад, зеро дар мавсими гузашта баъд аз рафтани Левченко қариб ки ними мавсимро Истиқлол бе мураббии асосӣ гузаронид. Ҳамакнун роҳбарияти даста бо даъвати чунин мутахассисони сатҳи баланду кордон умед дорад ки Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳои Осиё имсол ҳангома нишон медиҳад ва ба дастовардҳои бузург ноил мешавад. Ёдовар мешавем ки ду мавсим қабл Истиқлол то марҳилаи ҳаштагниҳоии Лигаи Чемпионҳо роҳ ёфта буд. ширкати миллии букмекерии Формула 55 бошад ба ин клуби футболи ватанӣ барори муваффақият ва бурдбориҳоро орзуманд аст. бо ҳамин барномаи фанзон ба анҷом мерасад. То дидорҳои навбатӣ сарбаланд мемонед. дар ниҳоят мо ба Истиқлол барои иштирок дар мавсими нави футбол барори муваффақият мехоҳем ва ҳамзамон шумо пайгири барномаҳои мо бошед. Дар оянда боз дар бораи дигар дастаҳо низ маълумот медиҳем. Ин барномаи Фанзон буд. То дидорҳои навбатӣ хайр.